Трансфери Антуан Гризманн аз Атлетико ба дастаи Барселона ва сайти ахбори уммаи Испанияро хуш наомад ва инак давоми 2 сол футболбози француз дар интернет ва маҷаллаҳо сиёҳ мешавад. Эҳтимол меравад ки танқидҳо аз ҷониби тағои ӯ ва агенти собиқаш махсусан аз сӯи васоити ахбори умма ташкил карда шудааст. Гризманн барои рад кардани ин айбнома маҷбур шуд дар шабакаи телевизионии Movistar баромад кунад ва ҳатто ӯ гуфт ки бо собиқ агенти худ ва тағояш дигар робита надорад. Дар ин баромад футболбози француз мақсад дошт ба ҳамаи овозҳо нуқта гузорад. Ҳамчунин аз журналистон талаб кард ки бас кунанд ғайбатро. Дӯстон, рӯзи 29 ноябр Барселона дар Камп-ноу бо Осасуна бозӣ дорад. Баъди мағлубият аз Атлетико Мадрид бозингарони Куман бояд ғалаба намоянд, вагарна аз гонкаи қаҳрамонӣ қафо мезананд. Ширкати 1xBet ба ғолибияти Барса боварӣ дорад, аммо ман дар он ставкае монам ки дастаи каталонӣ дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 1.6. Шумо бошад интихоbatонро худатон кунед ва ногуфта намонад. Дӯстони мо аз 1x барои иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 бонус тайёр кардааст. Агар дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод барсатиҷи нависед. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Гризманн муддати 2 сол мешавад дар Барселона бачаи бегона аст. Дар ҳар як бозӣ бадхоҳон тайёрӣ мебинанд ки ҳозир ӯ ба ягон иштибоҳ роҳ медиҳад. Худи ӯ ҳис мекунад ки бояд зудтар боварии мухлисон ва муҳимтар аз ҳама ҳамдастагонашро ба даст орад. Аз бозии худ қаноатманд нест, лекин айбкобии расонаҳо барои ҳал кардани проблема мушкилӣ эҷод мекунад. Дар ин баробар Гризманн аз тасмими худ пушаймон нест ва трансфери худро ба дастаи Барселона дуруст мешуморад, нигоҳ накарда ба ҳамаи проблемаҳое ки ӯро дар ҳаёти каталониё азият медиҳад. Зер роҳбари Валверде Гризманн дар тарафи чапи майдон сари худро хам карда корҳои вазнинро иҷро мекард. Дар нақши ҳамлагари тарафи чап ӯ бештар ба ҳимоятгар кӯмак менамуд ва аз уҳдаи ин кор бо сарбаландӣ мебаромад. Мутаассифона тренер иваз гардид ва рӯзи сиёҳи Антуан бозам бадтар шуд. Кике Сетьен комилан ба Гризманн боварӣ намекард. Дар бозиҳои муҳим футболбози француз дар курсии эҳтиётӣ нигоҳ дошта шуд. Дар плей-оффи Лигаи Чемпионҳо бар муқобили Бавария вақте Барселона бо ҳисоби калон шикаст хӯрд, Гризманн аз захира ба майдон баромад ва чунин ба назар мерасид ки гунаҳгори асосӣ ӯ бошад. Дар бозӣ бо собиқ дастааш Атлетико Мадрид тренер ба иззати нафси Гризманн расид ва танҳо дар охири бозӣ ӯро ба майдон баровард. Антуан Гризманн нақл кард ки баъди он бозӣ Сетьен ӯро даъват карда хост каме суҳбат Гризманн гуфтааст ки шарт нест, аммо тренер пофишорӣ карда мақсади худро баён доштааст. Сетьен худи Гризманнро айбдор кардааст ки чаро асабӣ мешавад. Футболбози француз дар посух рӯи рост ба тренер гуфтааст ки ба асабҳои ӯ бозӣ накунад. Ман ором ҳастам ва инро қабул дорам. Дар ҳақиқат Гризманн аз ин ҷиҳат бозингари бад нест. Масалан дар бозии охирин ӯ дар курсии эҳтиётӣ қарор дошт ва дар сардии Украина ҳамдастагони худро дастгирӣ кард. Ҳатто дар танаффус ӯ дарҳол давида ба хонаи либосифаскунӣ нарафт, то ки гарм шавад. Баръакс ба майдон баромад ва қарзи худро иҷро карда дасти ҳар як бозингарро фишурд. Бо одобу рафтори худ Гризманн бешубҳа барои насли нави футболбозон намунаи ибрат аст. Дар ҳамон интервюи худ бо шабакаи Movistar Антуан нақл кард ки ӯ ҳоло чемпиони феълии ҷаҳон асту беҳтарин бозингари Евро 2016, ҳамчунин 2 бор номзад ба ҷоизаи туби тиллоӣ, лекин дар вақташ ӯро қариб 10 академия нахост ба ҳайати худ қабул кунад. Ягон нафари дигар мебуд бо футбол хайру хуш мекард. Гризманн гуфт ки сирри муваффақияти ӯ дар он аст ки ҳамеша дар майдон тартибу интизомро риоя мекунад. Худи ӯ дар ин бора чунин изҳори назар кард: албатта, на ҳар вақт ман аз мавқеи худ ва нақшае ки дар майдон дорам розӣ ҳастам. Баъзан мешавад ки бояд корҳои иловагиро анҷом диҳам. На ҳар кас инро мехоҳад, лекин барои ман гапи тренер қонун аст. Шояд бо ҳимоятгарон як ба як рақобат намекунам ва аз бозингарон бо дриблинг намегузарам, лекин кӯшиш мекунам ки супориши тренерро бе чуну чаро иҷро намоям. Мақсади асосии ҳама ҳамин аст ки ҳар як нафар ба ғалабаи даста саҳми худро гузорад. Гризманнро вақтҳои охир ба он айбдор мекарданд ки гӯё аз мавқеи худ менолад. Баръакс, аз суханҳои Гризманн чунин бармеояд ки ӯ бо хоҳиши тренер дар мавқеи гуногун бозӣ мекардааст. Ӯ худашро қурбон карда ба ҷои раҳмат шунидан танқид мешунавад. Сифатҳои хуби футболбози француз кам нестанд. Дар беруни майдон ҳам кӯшиш мекунад бо футболбозон муносибати хуб дошта бошад ва ба коллектив ҳамроҳ гардад. Масалан, баъд аз ҳамон бозӣ бо дастаи Динамо Киев аз ҳама пеш Педриро бо рӯзи зодурудаш табрик кард. Барселона дар дохили ҳавопаймо буд ва соат ба вақти Испания ними шаб. Гризманн будилник монда рӯзи навро интизор мешуд, то ин ки бозингари ҷавонро ба муносибати 18-солагӣ табрик кунад. Дар соати расо 00 Гризманн дар дохили самолёт худаш суруди табрикотиро баланд хонд. Аз ин зиёд чӣ кор кунад боз?
дӯстон, ҳар яке мо аз Гризманн дар як хел бозиҳо норозӣ будем, лекин дар бисёри бозиҳо ӯ дар мавқеи худ бозӣ намекард ва ҳамавақт ҳимоятгаронро ёрӣ мерасонд, махсусан Жорди Албае ки ҳамавақт ба пеш медавад ва сари вақт тарафи худро маҳкам карда наметавонад. Дар комментария нависед, ба Гризманн дар Барселона чӣ намерасад, то ин ки бозии беҳтарини худро нишон диҳад ва оё ӯ ин сезон метавонад дар Ла Лига аз 15 гол зиёд занад. Ба ман хело муҳим аст ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ва ҳамин тамом. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.